Kahraman olmuyor. Limon şahroman arbalaya. Uzan limonun ağzına. соли дуюм аст ки дар донишкада исломӣ ҳамин иди баҳор иди наврӯз ҷашн мегардад. пеш аз он ки мо ҳамин чорабиниро оғоз намоем дар ин ҷо ҳамчун табаррукан бо ояти қуръонӣ мо шурӯъ кардем. ҷашне ки дар донишкадаи исломӣ баргузор мегардад нисбати дигар чизҳо фарқ мекунад, чунки дар донишкадаи исломӣ тавре ки шумо шоҳид будед ки сурудхонӣ нестад, дар ин ҷо рақсу бозӣ нест, чунки донишкадаи исломӣ хусусиятҳои худша дорад. Албатта бахшида ба иди наврӯз мо мусобиқаҳои шохмодбозӣ дар байни донишҷӯён гузарондем, футболи хурд гузарондем ва бандкашак, гурзбардорӣ, ин чизҳо гузаронда шуд ки албатта ғолибон бо тӯҳфаҳо ва ифтихорномаҳо низ сарфароз гардонда шуданд. ислом барои чӣ рад накард ҳамин наврӯза? як сабабе ки ҳар урфи одате ки мардум идҳое ки мардум доштанд, як ҳадиси расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд ки ҳар урфу одате ки ба ислом яъне зарар намеоварад, ӯро аз байн набаред. ихлоси мардум дар ин бора кам мешавад. пас ҳамин наврӯзи мо боқӣ мондааст. ин наврӯзе аст ки ҳамчун як ҷашни баҳор ҷашн гирифта мешавад. фақат баъзе одатҳое ки мисол аз давраи зардуштиҳо дар ин ҷо боз омада буд, ҳамин одатҳоро дар давраҳои бухоро мисол оташ парастидан, болои оташ паридан, оташ ҷадан, ин чизҳоро амалҳоро манъ мекард. дигар Abdullah Abu, Ustoz Federasyon İslami